Алейкум, набираҳои бобо, ба шумо соли навро табрику таҳният гуфта, ба шумо умри дароз, тани сиҳат, шифои комил ато мекунам. Мурад, хоҳари Оташ, набирои бобо, аз номи бобои Барфӣ, аз номи акаи Нуруддин, аз номи акаи Мирзо, ки аз шаҳри Чанбе салом фиристоданд, ба шумо тӯҳфаи соли нави бобои Барфиро қабул кунед. Ба шумо умри дароз, тани сиҳат, шифои комил ато кунад Худованд. Дар соли нав ба вақти хуш, тани сиҳат зиндагӣ кунед. Шарт ҳаме ки ман рафтам, ба салом бирасон. Як табрики соли навтон бозам муборак, дар файзу баракат дар хонадонатон. Муборак, набироҳои бобо, назе сози, апай Сайдамон, назе сози, соли нав муборак шава. Ҳамин раисам ёдоварӣ кард, гуфт, ҳамин аёдати беморо, аёдати ҳамин беморое ки дар хонаанд, мақсад як соли нава табрик кунем. Хай, омадем барое ки шуморо як табрик бигем соли нава. Дар соли нави ба шумо умри дароз, тани сиҳат, хонаи обод таманно мекунем. Ана тӯҳфа ҳисоби бобои Барфӣ ба шумо тақдим мекунам. Ана куна бере азиз, ана амаҷона нигоҳ мекунем. Шумодам раҳмат, модари шумодам ҳазор раҳмат. Як суруд дар васфи бобои Барфӣ бихон, тӯҳфаи бобои Барфиам метиҳам. Азият каде хай бибарка. Бобои Барфӣ, хуш омадӣ, бугӯ як чи ҳам гизане. Номи чӣ буд, набера азиз? О, ана амаҷона хушмеояд. Ана номи ту чия, Иброҳимҷон? Чи, Анварҷон, ту як шеъри бобои Барфӣ бикун. Чӣ шумо азёд накунед. Сол нав омад, бобо шудум ба хонаи Боракалло. Хан тавза, набира бобо, ана амаҷона доим нигоҳ кунед, ангай меҳрубонам. Апаҷон, саломат бошед, дар соли нав муваффақият ба шумо, тани сиҳат, умри дароз. Ҳазор раҳмат, худо қабул. Соли нав муборак, агаҷон, ай с праздником, оразу худатон ба тоҷикӣ соли нав муборак. Дар соли нав ба шумо умри дароз, тани сиҳат, хонаи обод. Обла. Тамазунҷон, ту дӯст ки қадри ёри ҳамдам донад, ту сӯхта диле ки лаҳзати ғам донад. Одам зи куҷо, хоки одам зи куҷо, одам бошаде қадри одам донад, одам бошаде ки қадри одам донад. Соли нав муборак ба шумо, умри дароз, дар фарзандотон хониши аъло таманно мекунем. Саломат бошед.